салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. феълан дар шабакаҳои иҷтимоӣ суханони Криштиану Роналду дар маросими ҷоизасупории Globe Soccer Awards чарх мезанад. нобиғаи португалӣ боз ҳам маросими ҷоизасупории туби тиллоиро аз ҷониби France Football ноадолатӣ хонд ва Винисиус Ҷуниорро, ки дар толор нишаста буд, арзандаи асосии туби тиллоӣ донист. ӯ гуфтааст, ки албатта ки Родри низ ба ин ҷоиза арзанда буд, вале туби тиллоӣ ҳаққу ҳалоли Винисиус буд. ӯ бо Реал ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуд ва дар финал гол зада буд. аз рӯи адолат бояд ҷоизаи мазкурро ба Винисиус медоданд. ин вазъият беадолатии навбатӣ дар футбол буд, гуфтааст Криштиану Роналду. дар толор чеҳраҳои ошно барои мухлисони футбол зиёд нишаста буданд. Криштиану аз миёни футболбозони ҷавон Ҷуд Беллингем, Ламин Ямал ва Винисиус Ҷуниору дигаронро мавриди тавсиф қарор дод ва ишора кард, ки акнун навбати онҳост. ҳамчунин Португалӣ ишора кард, ки чемпионати Арабистони Саудӣ аз Лигаи Яки Фаронса дида сатҳи баланд дорад. он ҷо фақат ПСЖ аст ва дастаҳои дигар заиф ҳастанд. як бор равед ва дар 40 дараҷа гармӣ футбол бозӣ намоед. шумо худатон мефаҳмед, ки то кадом дараҷа мушкил аст дар Арабистон бозӣ кардан, гуфтааст Криштиану Роналду. хулас Криштиану ҳамавақт андешаи худро дар кадом вазъияте набошад ошкоро гап мезанад. зидди ноадолатиҳо сухан мегӯяд, Лига Яки Фаронсаро доим чемпионати заиф мешуморад, баҳс бо ширкати машҳури Кока-Колаву ҷанҷол бо Манчестер Юнайтедро хуб ёд доред. барои ҳамин суханони легендаҳо ҳамавақт таъсиргузоранд. эълон ба мухлисони дастаи шоҳонаи Реал Мадрид. акнун шумо метавонед хабару овозаҳо атрофи дастаи Реал Мадридро аз калонтарин телеграм-канали тоҷикии Реал Мадрид пайгирӣ кунед. он ҷо фақат маводҳо оиди дастаи Реал нашр карда мешавад. ҷиҳати мусбати дигари ин телеграм-канал дар он аст, ки ҳамаи бозиҳои Мадридро метавонед дар он ҷо пахши мустақим ва бо сифати баланд тамошо намоед. ҳамчунин дар он ҷо зуд бозиҳои бурдноки тӯҳфадор гузаронида мешавад. хулас як ҷамъияти алоҳидаи мухлисони Реал Мадрид. агар шумо мухлиси Реал ҳастеду ба ин телеграм-канал пайваст намешавед, мардак бори мерам ба Карло Анчелоти бузӣ мекунам. рафтем. силка дар ҷои комментария. ҷоиза болои ҷоиза. Ҷуд Беллингем дар маросими ҷоизасупории Globe Soccer Awards унвони беҳтарин хавбек ё худ нимҳимоятгари солро соҳиб гардид. оморҳои хуби ӯ дар мавсими гузашта ва шумораи голҳо сабаб гашт, то исми ӯро ба қатори беҳтаринҳо нависанд. ҳамчунин нимҳимоятгари мазкур чанда пеш ҳамчун беҳтарин бозингари чемпионати Испания дар моҳи декабр эътироф гардида буд. дар моҳи декабр футболбози 21-солаи англис дар Ла Лига 3 гол ва 2 ассист дар ҳаёти Реал анҷом дод. инчунин барои дарёфти ҷоиза ҳамлагари дастаи Атлетико Мадрид Антуан Гризман бо 2 гол, ҳамлагари Барселона Рафиня бо 2 гол, нимҳимоятгари Атлетико Оян Сансе 2 гол ва 1 ассист ва ҳамлагари Лас Палмас Сандро Рамирес 3 гол пешбарӣ шуда буданд. қаблан беҳтарин мураббии моҳи декабр Диего Симеоне аз Атлетико Мадрид ва беҳтарин бозингари ҷавони то 23 сола дар моҳи декабр Арда Гюлер аз Реал Мадрид дар Ла Лига интихоб шуда буданд. ёдовар мешавем, ки беҳтарин бозингари Ла Лига дар моҳи ноябр ҳамлагари Реал Мадрид Винисиус Ҷуниор эътироф шуда буд. хулас агар хоҳед, ки бозингари дӯстдоштаатон доим ҷоизаҳоро соҳиб шавад, пас ба яке аз бозингарони Реал Мадрид мухлис шавед. онҳо ҳатман шуморо шод карда меистанд. ҳарчанд ки Челси ғайриинтизор аз дастаи Фулҳем шикаст хӯрд, аммо чандин оморҳои хуберо футболбозони ин даста ба қайд гирифтанд. нимҳимоятгар Кол Палмер дар ин бозӣ гол зад ва ин голи 12-уми Палмер дар мавсими имсолаи Премер-лигаи Англия буд. ҳамчунин барои Палмер ин голи 26-уми ӯ дар Премер-лига дар соли 2024 ба ҳисоб меравад. Кол дар як соли тақвимӣ рекорди навро аз рӯи аксари голҳои Премер-лига дар ҳаёти Челси гузошт. рекорди қаблии 25 голро дар бар мегирифт, ки соли 2001 марбути исми Ҷимми Флод Ҳасселбанк буд. акнун ба антирекорд таваҷҷӯҳ намоед. ин ғалабаи Фулҳем дар майдони хонагии тими Челси пас аз 45 сол ба даст омад. охирин маротиба моҳи октябри соли 1979 Фулҳем дар сафар бо ҳисоби 2-0 Челсиро мағлуб карда буд. ҳамчунин бо ин ғалаба Фулҳем ба силсила пирӯзиҳои тими Челси дар Премер-лига нуқта гузошт. ҳоло дар ҷадвали мусобиқа Челси ба 35 имтиёз дар зинаи дуюм ва Фулҳем бо 28 имтиёз дар зинаи ҳаштум аст. ливерпули Арне Слот бо касби 42 имтиёз пешгоми ҷадвали мусобиқа мебошанд. имсол Ливерпулро намешавад манъ карда.
ҳамлагари тими ливерпул муҳаммад салоҳ пас аз пирӯзӣ дар майдони худӣ бар лестер дар даври 18-уми премер-лига ба савол дар бораи қаҳрамонии эҳтимолии мерсисайдҳо дар ин мавсим посух дод. ин як чизи махсус аст. умедворам ки мо ин мавсим дар премер-лигаи англия ғолиб мешавем. ин орзуи ман аст. ман хеле мехоҳам ки имсол дар премер-лигаи англия ғолиб шавам. умедворам ки ин орзуҳо амалӣ хоҳанд шуд. ҳамчунин салоҳ оиди голи садуми худ дар бозиҳои хонагии ливерпул дар премер-лига ҳарф зад. ин чизест ки ман аз он хеле ифтихор мекунам. мо сахт меҳнат карданро идома медиҳем ва умедворам ки ман каме пештар ҳаракат карда метавонам. аз суханони салоҳ дафтари матбуотии тими ливерпул иқтибос овардааст. ливерпули салоҳ дар тамоми мусобиқаҳои дохилӣ ва аврупоӣ дар ҷойи аввал қарор дорад ва худи футболбоз оморҳояш ба ҷоизаи туби тиллоӣ наздиктар мешавад. худо медонад имсол реал ин дастаро шикаст дода тавонад. пешгӯии ман ин аст ки имсол боз ҳарду ин дастаҳо дар финали лигаи чемпионҳо вомехӯранд. ана ин навбат Арне Слот як бало карда реалро шикаст медиҳад. гуфти он гапҳо скрин кунед. фақат зӯруҳоро таъриф кунем. биёед як дари бечораҳоро ҳам тақ-тақ намоем. кору борҳои Пеп Гвардиола воқеан ба қавле ҷағел аст. бозии охирони дастаи Манчестер Сити муқобили Эвертон буд ва ин навбат ҳам 3 имтиёз ба даст наомад. шаҳриёр дар дақиқаи 14-уми бозӣ як пешсаф шуданд, вале дар идома бартариро аз даст доданд. ҳоланд аз пеналти гол зада натавонист. дастаи Пеп дар 13 бозии охир як ғалаба дорад. ана ин гуна Ситиро ман ёд надорам. ин бори панҷум аст ки дар мавсими ҷорӣ дар премер-лига дастаи Манчестер Сити ҳангоми дар ҳисоб пешгом будан дар давоми бозӣ пешсафиро аз даст медиҳад. қаблан шаҳриёр дар даври 11-ум аз Брайтон ва дар даври 16-ум дар майдони худ аз Манчестер Юнайтед мағлуб шуда бо Арсенал ва Ньюкасл мусовӣ карда буданд. шумораи умумии холҳои аз даст додаи Манчестер Сити пас аз пешсафӣ дар ҳисоб дар премер-лигаи Англия ба 12 адад расид. ин назар ба тамоми мавсими гузашта ки Манчестер Сити дар чунин вохӯриҳо 10 хол аз даст дода буд бештар аст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.